Ассалому алайкум, ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводорои канали мо. Имрӯз 24 августи 2022, имрӯз чоршанбе, бозори молбозори якум участка, ки дар воқеъ шудааст дар Ҳоҷи Амиров. Имрӯз рубли русӣ баробар аст 168, лекин ин хел алишба 160 гирифтодиянд баъзе шахсиятҳо. Ҳоло бошад, барои шумо андаке аз нарху навоҳои бозор хабар медиҳам, ки то ин ки шумо ҳам бидонед, ки имрӯз нарху навои гову мол дар бозор чанд сомон ҳаст. Боқӣ сарбаланд, хонавод бошед. Ҳатман фикру андешаотон дар зери навор мегузоред ва аз ҳамон лайкҳои обдоротон ҳатман мегузоред. Ҳоҷи, ангур чанд шуд? Ангур 3 килош 10 сом. 3 килош 10, доставка ая дехунӣ чери на, агар доставка мекардам, агар касе харад барои варенье дигару дигар. Ҳоло бошад, ман барои шумо аз нарху навоҳои бозор хабар медиҳам. Чанд шуд, ҳоҷи, харбуза? Дунаш 15 сомона. Худо беҳтарин дар шаскида як дуни 60 сомон харидем. Инو бо арзун будиям, бовар кунед, арзун. Э, хуноҷичор, э, гусолачор чандикар бозор? Гусолачор чандикар бозор? Чанд чӣ кара инора? 1700 карам. Кала. Инаш чӣ? Инаш 2700. Рақамҳои телефон, шумо хел пасяни гов мефурӯшед, а? Рақамҳои телефонтон чанда? Ма бодо ин кас бо харидор шавад. 92 766 64 61. Метавонед аз ин бародар бо говҳои нағза дархост кунед, барои шумо ёфта медиҳанд, доставкаҳош қатӣ. Муроҷиаи шумо чанд, ҳоҷӣ? Чанд шикар бозор? Майл, майл. Ҳоҷибобои, ғуноҷин чандкар бозор? Ҳоҷибобо, чандкар бозор ғуноҷина? 27. Ҳамин ғуноҷина бозор 27 кар аст. Имрӯз камтар бозор серодам ва сергову мол, лекин харидоро кам, ҳама тамошобин. Шумо чандаш кар бозор? Чандаш карам? 25. Ин ғуноҷини 25 кар аст, яъне 2500 сомонӣ тибқи дархост шумо. Сал дураш мегирам, ки ранги гов натобад. Мана манам то ин боқира 8,5 кар аст бозор. 8,5 ҳазор кар аст бозор. Ин боқира ай камтар хароб аст, лекин барои поидан тайёр шудага. 8,5 ҳазор сомон, тақрибан 150 кило борин гӯш мекунад. Ин савдо шуди гусола? Чанд? 25,5. Ҳамин гусола ча савдо шуд. Харидоро бошанд, рақами телефонтон гап занед, одмо меёванд тун. Одмо 25,5 савдо шуд. Дорога будааст. Олмонӣ дорога. Ғуноҷин 3,5 кар аст бозор. Бонадост ало. Алои нағз. Барои нигаҳдоштам ғуноҷинчи ба зеб будааст. Алои маҳаллии худамон. Мани ғуноҷини бозор 3000 сомон кардааст. 3000 сомон. Вия шумо ви чанд ка? Нара ҳама. Ин бухор 5000 кар аст бозор, 5000 сомонӣ. Рақам телефон ту мегӣ, он кас занг мезанад, он ки хардаша дар Россия. Нигоҳ, 6700 кар аст бозор. Бухо бахшиш. Ва ҳисоб ишким аз ин хе надидам, намеша чиз дар кориша. Бухор 6700 кар аст бозор. О, не акид. Аста 6700 кар аст бозор. Соҳибшам сом кунه با در یوتیوب. Он бача аст соҳибаш. 6700 кар аст бозор. Ин бухачара. Чанд кар бозори ғуноҷина? 3200 надодед, а? Биям ин шумо? Би чанд кар боша? Нара? Чандаш кар бозор? 45. Ани бухача 45 кардам. Бухачаи сиёҳ. Се ним гуфтед, ай ғуноҷина? 3200. Ин ғуноҷина 57 кар аст бозор. Худро аз аҳамиятш барои шумо нишон медиҳам. 57 5700 сомонӣ кар аст. Ғуноҷина. Намудаш аз оқибаш. 57 кар аст. Ҳоҷибобай бухор чанд кардам? Ини 56, а? 58, а? Иниши 58 кард, ини 6. Не фикрам ин дурага бошиде. Ҳардушам дурага, ана? Ҳардушам дурагаи олмонӣ. Иниши 6 кард зарда. Алоша 5800. Агар хоҳед харидор кунед 92 703 98 03 метавонед занг зада харидорӣ кунед. Бо доред, а? Хеле ё ҳамина? Ака мир тинҷа чанд кайда ин гова? Чандаш кардам? 39 кардам. Ғуноҷин 39 кар аст. Чанд шуд? Мана ғуноҷин 28 кар аст. Ғуноҷин за. 28 аст кар боз. Ин ғуноҷини бозор 33 кар аст. Барои нигоҳ дошт. 33. Тақрибан 30 ам хеле мешавад, не амино? Ғуноҷиншери 23,5 кар аст бозор. 23,5. Ҳамин ғуноҷино аз ин 20 чанд ҳастанд. Читаят? Ин ғуноҷин 5000 кар аст бозор. Қиср 5000 сомон кар аст. 5000 сомон кар аст бозор. Қиср аст. Мана гови очи бача. 7 кар гуфте? 7000 кар, 6 литр, 5 литр гарантия дошта шираш. Якум зоишаш бачаш муда. Якум зоишаш будааст. 7000 карас буду. Мағножин 6300 карас қисир будааст. О! Ҳам хел метова. Бозор чанд кари бу хачира оҷи? 6000 сомон карас бу хачира. Ана. 6000 сомон карас. Ҳамин гов буғуз 8 литр шир доштааст. 7 карана? 6? 6000 сомон каран. 6000 сомон каран. Буғуз будааст. Намедонам чанд моҳ, лекин боқарафтагӣ будааст. 6000 сомон каран. Шиби сараш 4 литри, 8 литр. Гови ин намудаш аз пеш. 7000 карда очи бачара тақрибан панҷум зоишаш ая панҷум зоишаш чӣ шир дора? 5 литр шир сараш 5 литр бачаш нар. Ҳар ду 14000. Як тияш даирва инам очи бача инам бачаш нар ҳардушон дар якдигар 14000 сомон кардагиаст. Ина чӣ шир дора? 5 литр шир доштааст. Ана ҳардуши 14000 кардем. Ина бо ин. Одилбек. Ин очи бачир чанд кар бозо? 8200 чӣ шир дора? Шиби сараш 4 литр, бачаш мода. 3 моҳ буда бачаш 4 литр шир дошта. Айб надорад, ай он хел. Рақами телефон. Рақами телефон. 8302. 8302 бе айб будааст. О. Бо ма охи унам гардам да гирдаш. 8.5 та агар гуфте? 8.60? 8.200. 8.200 аст. 4 литр шир дошта. Ки дуюм зоишаш бошиде. Ана гови қисир бозор 7000 сомон кард. Якта зоидааст, дига ҳам хел қисир монда 7000 сомон. Ана оча бача дуюм зоиш буда, бачаш мода 7500 карас бозор. Чӣ шир дорад те? 5 литр шир дошта. Дуюм зоишаш будааст. Мабодо рақами телефонтон мегӯяд ако? Рақами телефон мегӯяд мабодо. 765 31 32 92 765 31 32. Метавонед занг зада харидорӣ кунед. 5500 сомон кардааст. Бебача, я? Не. Ҳа. Алвони. Бача дошта бо 5500 сомон. 5500. Ин ду та ғуноҷинаи калон калони олмонӣ ҳардуш 30000 кардааст. Бо буғуз бидан ҳардуш. Ғуноҷинаи буғуз. Ғуноҷинаи калон 15000 кардааст. Хулоса бозор ина ҳардуш буғуз бидан. Ана гови очи бача. Тақрибан панҷум гӯсола шайда. Бачаш нар будааст. Ки тақрибан дия ман гуфтадам. Ҳариями шохош гуфтадам дия ман. 9000 сомонаш кардааст бозор. 4 литр гарантия дорад шираш, не ки аз 4 то 6 литр гуфтааст ки гуфтӣ куне ки ем пем хӯрад дига бо ордоб хӯрад дига шир метиҳад. Рақами телефонҳо ма бодо мегӯед, занг занад он кас. Гови беайби дилпур будааст домулло. Рақами телефон мегӯед, ма бодо он кас харидор шавад баъди бозору чанд? 92 626 622 60 69. Метавонед занг зада харидорӣ кунед. Говшон беайб будааст. Просто аз ҳисоби беалафӣ фурӯхсод янаш. Ина 10 000 харидааст, бо мефурӯшад. 10 000 сомон гирифта, бо адаболаш монда. Ҳардуш як вазн ҳастанд. 10 000 сомон. Хуножиноро ҳардуше 12 та кардааст. Бозор 12 000 сомон. Ҳаршам қисра ин зард. Ин бохири бозор 97 кардааст. 9700 сомонӣ. Хеле ало вақти фоида нашудааст. Ана ме. 97 кардааст бозор. 200 кам 14 савдо шуд. 200 кам 14 дорогая, да? 200 кам 14. Ин бохча бозор 83 кардааст. Ин намудаш ҳаст. Бозор 83 кардааст. 8300 сомонӣ. Охир 15 000 сомон савдо шуд. 15 000 сомон. 15 000 сомон савдо шуд. Ини ғуноҷин 71 савдо шуд. Бо назанатун 71. Як, ду, се, чор, панҷ, шиш. من یک گزبت بیره شو کنه من چرگاه جون خودم میتونم. اینجا سامان کم شش. آدم یه ده سام مالش نگردونه دیگه گم توکل به خودم گرفتم. Ана қушқори калон чанд кар? نیتی 63. نیتیش همیشه الله قربان. سودا کنه. نه این زور نمیگیرم مالک. سودا کنه. Ин қушқораи калон чанд савдо шуд? Бозор чанд кард бошиде? Ин кия? Чанд каре бозори қушқоро? Чун кара. Ду қушқори безеб дорам, лекин ҳеч ки нархшо кардагӣ нест. Ва дуними боло бошанд. Ин буд андаке барои шумо дӯстон навор гирифтам. Агар видео ба шумо писанд омада бошад, ҳатман фикру андешаи худатонро Менависед. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Як бор дига мегӯям, ки курси рубли русӣ баробар аст 168 дар переводи банк ва дар дасти мардум 160 сомонӣ аст. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед.